Слушаю и повинуюсь. гушки тоҷики габза ты ганда шайтони желание мара соф иҷро накардаги. Нафаҳмидам 21 раққосаи қадами қурбон. Чӣ тари раққосаи қадами қурбон? Мо бети будем уҷа да. Чит мефурагане? Мошин мефурам. О, худои ма, худоҷон як жилани ҳалоли ту биромаде. Ту аввал бугу права дорӣ? Анами мара ганда зиқ мекуна. Соф зиқ наша, барое ки ту ҷинҷонӣ дорӣ. Ҷинҷони ту як ҷураи тинҷ дорад, дагаи. Ба ним соат права ҳаст, $200 бите. Ба су мегӯй. Бо чит мефура? Ма дагаи кор накунам, ма просто ҷинҷонам. Тарабабай бабай бака. Дадани. Дистота шутана фромӯш нака. Чӣ як бугу ман мошин метонам хоҳиш кунам айтам. Опел, не, тангин. Не, Опел. Не, тангин Опел. Тай, кадом кӯй баланди. Ранги таксисто фикр мекунӣ. Туда дар корай мошини оддӣ ки дар раҳои Тоҷикистон хушрак ҳай кунӣ. Якум аввал правора ёд бигирӣ. Баъд ягон мошини соз мегирем туда. Роста мегӯй. 100%. Мумкин. Туда як мошини оддӣ хадавоёш 100% боша. Гӯш кардане. Салони хар автомат боша. Гафш қоқай 5-10 кӯ. Дидӣ? Натури гелинвагени довардам. Чӣ хеле гелинвагин. И харай ку. Ту беоли як бор биши ҳай ки кайф ки хадавоиша бин. Ва бо ҳамун шайтонгар ёд. Оли бе, ма 1000 солай дами бизнесим ягон кас ранги ту мара сия накаба. Ту дар конкретна чиш намақул нест. Конкретнара бугу. Ман мошин гуфтум, ай ту хар неяку. Хоҳишора бояд конкретна бояд ту мара бугӯй. Мо дагавари цакабдем ки мошин хари бад боша. Ба гуфти ту даиҷа киҷо дай салони гизала. Ту дар киҷо дидай хари гизала? Гам нестай, ман тура гуфтум ки коробкаш автомат боша. Ором мебинем. Ина коробка, ин автомат. Да ёдат бигӣ, ма ягон вақт ягон каса фреб намекунам. Ана ака $500 дига барои растамошка. Хеле растамошка Ту соқ ҳастӣ, мо ира ай Германия овардагем. ами ай Германия. Ира ай барада тиҷӣ овардем. Ман тура ягон сум наметум. Майли. Ту мада ягон сум нате. Ма просто посредникам. Ту мада не. Ту ай бачаҳо клуб қарз дорӣ. گوش که مرا ای جینجان دما کار میکنه تو را کیدت که نمیتونی فهمیدی مرا؟ بتاو سوما بیار سوما بته Геленвагена чико кардем? سیاشه یافتیم Дар ҳаётам ҳамон қа пул доштам. قن تبتق شیر پلنگ ай боло заявление менависам. Бара жаловат ка. Не ки фромӯш нака ки ту хари дизди қади рафтистай. Ози ман тураку. ҷин шайтон бабро. бадаро тура мегум шайтони абла. Ту шайтони. Бачаҳо подписатсия кунен, лайк монен, колокольчика зер кунен ки сериои нав шаётон наброяд.